роҳ усулҳои бартараф намудани оқибатҳои амали террористиро бо мақсади таъмини бехатарии шахс, ҷамъият ва давлат, ҳифзи соҳибихтиёрӣ, тамомияти арзӣ ва амнияти ҷумҳурии Тоҷикистон муайян менамояд. вакилони тоҷик зимни як ҷаласа тарҳи қонун дар бораи муқовимат ба терроризмро ислоҳ карданд ва гуфтанд ҳадаф аз он тақвияти мубориза бо ин зуҳуроти хатарнок дар кишвар аст. бо ислоҳи ин қонун додситонии кул ва агентии мубориза бо маводи нашавар нез ба шумори ниҳодҳои муборизакунанда бо терроризм шомил шуданд. қонуни амалкунанда умуман гирем прокуратураи генералӣ ваколатҳои муайянро дар ин ҳам дошт, вале дар қонун он ҳамчун субъекти бевосита бо терроризм муқоиматкунанда пешбинӣ нашуда буд. ҳоло бошад ин мақомот ворид шуд, ваколатҳояш бевосита нишон дода шуд, умуман тамоми ваколатҳои мақомоти давлатӣ дар ин саб мушаххас шуданд. вазорати умури дохилӣ гуфтааст ки танҳо дар соли гузашта 271 нафарро бо иттиҳоми терроризм ва ифротгароӣ боздошт карданд. мақомот мегӯянд терроризм аз роҳҳои муосир аз ҷумла фазои иттилоотӣ бештар паҳн мешавад ва барои ҳамин ҳам роҳҳои нави мубориза бо онро бояд ба роҳ монд. масъулияти шаҳрвандон, ҷомеаи шаҳрвандиро дар ин навбард бояд ки ҳамоҳанг созад, баланд бардорад то ин ки натиҷаҳои дилхоҳ ба даст оянд. ҳукумати тоҷикистон ҳамзамон барои он бисёр танқид мешунавад ки бо баҳонаи мубориза бо терроризм дигарандешон ва озодиҳои бунёдии инсонро маҳдуд мекунад. созмони милал ҳам гуфтааст ки ҳаққи қонунии ҳукумати тоҷикистон аст ки бо терроризм мубориза барад, аммо дар ин миён набояд ҳуқуқу озодиҳои мардумро қурбон кунад.